Тинҷиай бача? Очаҷон, ҳеҷ гап нест. Шумо фикри саломатитонро кунед. О, чӣ хел тинҷиай бачаам? Ҳоз ман аямуҷа шунидам. Гуфтан дар муддати 2-3 рӯз набиёрӣ. Вай садама гуфт, чӣ гуфт? Бо ягон ҷарима надозан ё бурда маҳкам накуна бачаам. Очаҷон, ҳамун масъалаи садамае ки ҳалшаванда, ҳалш мекунем. 10-11 ҳазор ягон тавтара кофта меоҳем, метимиш меравем. Агар пулам надиҳам, ҳаёти бачам месӯзад. Маҷбурам ки. Ҳа, ҳамон пули додара каму беш дар дастам буд. Фарзанди падар, додар, пул надорам, пул нест. Худат кофта ёр. Метиҳам ҳамон пула, бурда кората тез иҷро куну яки ҷони оча зуд баргардон. Ҳамон додарта медонӣ ку, бо ҷангу ҷанҷола мехезона, бо ҳамин ҷада як дилсияҳӣ мешава. Ҳамон пула бару зуд корта ба анҷом расону як муддати кӯтоҳ да бо биёр те бача. Фаҳмо, очаҷон, фаҳмо. Шумо фақат ғам нахӯред. Майлаш. Саломатии худтон эҳтиёт кунед, ҳамаш мешава, очаҷон. Бепарво. Майлаш. Ҳал мешава, очаҷон. Майлаш, мебиёрам. Алло. Салом алейкум. Салом ҷонам, чӣ хел шумо? Хеле аз Салима. Савозам, шумо чӣ хел? Ранги худат. Ҷон, ам як ҷуда шиштагиам, ширинӣ заказ кардам, боз шашлик, ам хел чизои дӯст доштаро заказ кардам, вале бе шумо қиртиқум намегузарад, намеоед? Бовар кун, Манзураҷон, сахт мехостум ҳозир дар пешит бошам. Не ки ҳамин рӯз чӣ кардам? Мошин қати як мошина камтара харошидам. Худтон созед? Ҳо, худоро шукр, ман худам созам. Камтарак мошин вайрон шудагиай. Ҳамира пеши усто овардагиам. Рости гап, ман худам ҳозир худта занг задани будам. Аки ман ҳамин вақт ягон духта сум пурсидагӣ нестам. Гуфтам агар ягон чӣ хелай вазъияти худат, ягон сум дорӣ, я дастгирӣ кунӣ. Ҷонам, азизам, и чӣ гапа? И чӣ гуфтани гап аст? Албатта медиҳам, нахӯр. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.